Муратҳои ма, шерои нар, ман медонам ки ҳама каса жда дорин бозӣ кай мешавад, бозӣ кай мешавад, бозӣ кай мешавад. Шербачаҳо бозӣ шидан нашиданаш ҳамаш дар ҳамин видео аниқай то охирша тамошо кунед, мефаҳмед. Рафтем. Бардори азиз, бисёриҳо ҳамин WhatsApp мара савол метавонед ки ака маълумоти бозиро айкиҷо бигирем, чихе бигирем, кай бозита мешавад, мо билет гирифтем, намедонем ки кай бозит мешавад. Охи шерои нар, нигоҳ кунед, YouTube да ҳар рӯз видео бироварда наметавонем, аз сабабе ки YouTube VPN кашидагӣ дар Россия кор намекунад. Ба ҳамин хотир шерои нар, мо баҳри шумо Telegram канала кардагем ки бидроен ҳар рӯз маълумота аз Telegram канал бигиред. Рост комментарияро нигоҳ кун, Telegram ҳастай. Рафтем. Бардори азиз, шерои нар, 500 000 рубл ва як приора баҳри шумое ки фақат чикор мекунед? Лайка мемонем бардорои ҷон, як коммент менависен, медроен дар Телеграма подписатсия мекунед. Шарти и бесплатния бардори азиз. Бепул соҳиби 500 000 рубл мешена, як приораи дига. Ана ба ин хотир як бор дар Телеграма дромада подписатсия мекунед, лайка коммента видеои ма мемонед. Тамом. Як чанд рӯз пас ҷанбасти ин ҳамин бозиҳо. Рафтем полни тамошо. Бардори азиз, шерои нар, номерои ки дар болои экран дидестен биромада гум шудесай, и ҳам WhatsApp-ай, ҳам картаи ҳамаи маълумот дар ин ҳамин номероай. 354 10 10. Марҳамат кунед, ҳамин номерода бинависен, полни маълумотҳоро бигиред. Картарам ҳамин ҷой, WhatsApp-ам ҳамин ҷой. Рафт. Ассалому алайкум мардум, бардори азиз, ҳама каса сози хубе, тинҷаи саломатиётон хубай шерои нар. Гапто надорам, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Як дона лайк, як коммент, як таи дига бардори азиз, хали поделитсара бикунед шерои нар. Ҳазор раҳмат барои ҳама дастгирии ҳаматон бардори азиз. Видеоро хоҳиш ай ҳаматон то охира тамошо кунед шерои нар. Бозӣ кай мешавад, чихе мешавад, чихали мешавад, дар куҷо мешавад, ҳамаша маълумот мегирен шербачаҳо. Ана баъд як чиза фаромӯш накунам бардори азиз. Нигоҳ кунед, як лада приора, як 500 000 дига баҳри шумо ма просто падарка гуфтагиам, ба хотире ки 10 000 подписчик дар Телеграми ма мешава падаркаи шерои нар. Ҳамин комментарида нигоҳ кунед бардорои ҷон, силкаи Телеграми ма ҳаст. Бидроем подписатсия кунед. Адуши пешакӣ барои ҳаматон ҳазор раҳмат бардорои ҷон. Нигоҳ кунед, бозӣ уже гарени бад. Ана дани время ҳаминҷо мегӯм ки плюс минус 4000 донаи дигар ровна чиптаи бозӣ мондагиай. Ма аксия ай ҳамин бозӣ камрии ки шумо дидестен, ана ай ҳамин бозӣ аксия кардагиам бардорои ҷон. Кадом нафаре ки як дона билет мегирад 350 рубл. Кадом нафаре ки бародари азиз дар 1000 рубл билет мегирад 4 дона билет бигиред шерои нар. Оши ҷонтон шава то охира тамошо кунем братои ма. аксияра бераҳм шад, то охира тамошо кунӣ, баъд мефаҳмӣ чияи чӣ хелай. Рафтем як абзори 3 секунда.
шероинар бародари азиз тамошо кардин абзорора полни дидин мақсад мошинакотона тамошо кардин камри 6 полни фул комплектация 2021 кроме и ду дона камри 6 сабсафед яташ 2019 яташ 2018 братои ман нигоҳ кунем бародари азиз ана хоҳиш ай ҳаматон ҳамин рӯз як дастгириҳои конкретне мекунем братои ман у хай дига билет нест 4000 донаи дига чихеле ки гуфтам билетай бародари азиз плюс минус 4000 дона билетай анабад бародари азиз ҳай бози мара жда дорем бози мара жда дорем ки тезтарак бозӣ бишава марам ака ихе биген ку ай шумора зиёд бо ма жда дорам ба кадом хотир ба он хотире ки бародари азиз дидестин чихеле ки ҳам дастгириҳо зур шудестай ҳам хе бози ма рафтестай бози ма ҷамбат шудестай братои ман ана бози 3 дона камри ва бародари азиз 200 донаи дига конвертҳои пулӣ 500 000 300 000 200 000 ана 5 дона 100 000 10 дона 50 000 хулоси гап 200 дона инам хали конвертай 3 дона камри глауни 35 000 дона роуна билет на якта зиёд мешава на якта кам 35 000 дона роуна билет бародари азиз ма бори дига мегум ма 100 000 200 000 500 000 билет надора бози ма 35 000 донай ба ҳисобу китобу мақсад ки ачоту учот ҳама рӯйхати билетҳо мебуроянд ҳамаша мебинед ана гарени билетш кам мондагиай гап то надорум бародарои ҷон кадом нафаре ки мара дар ютуб тамошо дорен нигоҳ кунед ютуб ҳама тамошо кардан наметавонад дар ин момент ба кадом хотир ютубе ки дар россия истифода мебаред то vpn надошта бошед нишонтон наметавад ба ин ҳами хотир бародари азиз барои мабодо як гапи хабар шиданаш мо телеграм канал дорем бародари азиз спорт таҷикистон телеграм канал силкаш дар комментарий ҳастай медуроем подписатсия мекунем чихеле ки гуфтам ана гап якта 500 000 рубл и байни чанд нафар да мақсад ки 50 000 20 000 ҳамкалӣ мекунем 500 000 рубл як приёраи дига толка барои подписатсия дар телеграми мо шумора падарка мешавад ба хотире ки бародари азиз агар 10 000 подписчик мо дар телеграм ҷамъ кунем ҳамин чизо шумора падаркаи братои ман ана баъд нигоҳ кунед мегзарем ба қисми бозӣ 3 дона камри 200 донаи дига конверти пулӣ нархи билетиш 350 рубл кадом нафаре ки ба аксия дар ин момент мегирем бародарои ҷон ана 1000 рубл 4 дона билет нигоҳ кунем братои ман ина ҳамин рӯз кадом нафаре тамошо дорен бародари азиз баҳри шумо шерои нар то ҳамин соати 12 шава кадом нафаре ҳамҷа дидестем то соати 12 шава бародари азиз кадом нафаре ки бародарҷоно 2000 рубл мепартоен 10 дона билет бигиред 10 дона билет яъне ки 5-таш 1000 рубл мешава ба шарте ки чеките 2000 рубла боша бародари азиз 10 дона билет мегирӣ кроме и кадом нафаре ки ба чеки 2000 рубла 10 дона билет кати кадом нафаре ки мошинора бурд мекуна як iPhone 16 Pro Max оригинал баҳри шумо падарка кадом нафаре ки ба чеки 2000 рубла ана худ ин мошина бурд мекунӣ худ мошини дутаи дига камри дигай худ увоша бурд мекунӣ хулоси гап мошин бурд кардӣ я iPhone 16 Pro Max дига болои капот шумора падаркай ҳаракат кунем бародарои ҷон дастгирӣ кунен ҳама заҳматҳои ма бародари азиз баҳри шумое ки бозира ма тезтарак бигзарнам шумо хиёл мекунед мара намефора ки ман ҳар рӯз бозӣ бигзарнам конечно мара мефора ҳар рӯз бозӣ бигзарнам яъне чихе ҳамихе ки бародари азиз ма чанд қа тез бозиман бигзарнам мара ҳамқа фоидаи мара ҳамқа плюсай бозии ма ки як рӯз да задешка меша 2 рӯз да задешка меша уже ин мара минусай ба ин ҳамин хотир бародари азиз 1000 раҳмат барои дастгиритон ай ҳаматон миннат дорам 4000 донаи дига ровна ай ҳамин бозӣ билет мондагиай бародарои ҷон ҳаракат кунен ҳамин рӯза худаш бигирен стоп кунем агада бозира ҳамқали пешкаш шумо мекунам просто тамошо кунен роҳат кунен 35000 дона ровна билет нархи билет 350 рубл кадом нафаре ки 2000 рубл мепартоен 10 дона билет мегирен шероинак ана кроме и бо бародари азиз чихеле ки гуфтам чеките 2000 боша
бародари азиз, болои мошина як донаи дига iPhone 16 Pro Max. Кадом нафаре ки бурд мекунен оштон шава бародарои ҷон. Главни ин аксия ҳамин рӯз то соати 12 шава. Анабад бародари азиз, ҷонтона садқа лайкора бимонем, падилитсара бикунен шероинар, шитоби бозира пропускат накунен шер бачаҳо. Ҳамаи маълумотҳои бозӣ чӣ хеле ки гуфтам дар телеграми ман мешава. Хали тиёқшапа кунем бидроен дар телеграми ман бародари азиз. Зинда бошен, саломат бошен. Дальше бо тамошо кунем, рафтем.